Ассалому алайкум ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводораи канал. Имрӯз рӯзи ҷумъа, мурғбозори якуми часка имзо бошад, 4 августи 2023. Имрӯзҳо рубли русӣ хеле поён рафтагӣ аст, 116 сомонӣ 1000 рублаш дар даст бошад. Агар 1000 рубли русӣ ба 113 сомонӣ, хеле пули русӣ поён рафтагӣ аст. Ман аз фурсати муносиб истифода бурда барои шумо аз ҳамин нарху навоҳои мурғбозор дидан мекунам ва баъдан нарху навоҳои маҳсулотҳои аввалин дараҷаро дар ҳамин навор ҷойгир мекунам, то ин ки шумо низ бибинед, ки имрӯзҳо дар бозор нарху навоҳо чӣ андоза бошад. Дӯсто, меҳмон бошед дар канал, ҳатман обуна мешавед, ҳатман комментарии хубро дар зери навор мегузоред, дӯстон. Дашбе бисёр бачаҳо мактаб меран, уже фурӯхтан дар индюк, чӯҷаи индюк ино чанд моҳа? 3 моҳа. 3 моҳа чӯҷаи индюк, дӯсто, 70 сомонӣ мегӯям, бо муомила дорад. Ино аз он зотое ки гӯштӣ ҳастанд, дурага кардагӣ будям, ино зоти гӯштӣ. Ҳар якта то 12 кило. Мокюна 8 кило, 9 кило мешавад. Хурӯсаш то 12 кило, мокиш то 8 кило мешавад, дӯсто. Касое ки харидор бошад, дигар занг мезанад, рақамҳоро ҳозир ман. Зоти сиёҳ. Рақам чанд? 839. 839 20 52. 52. Метавонед, дӯсто, занг занеду харидорӣ кунед. Состояниешон ба гуфти рӯзае ки хуб аст. Дашт бо бисёр. Бо бисёр касе крупняк сари заминаҳо бо зиндагӣ мекардагиё хоҳад ки тирамо то соли нав индюкаи калон калона ба даст биёрад, аз ҳозир боз харидорӣ карда гуфтӣ кунем, ки тарбия кунам, дӯстон. Ман чӯҷачаро мегӯяд, ки 30 сомон бо арзон мешавад. Ин хурӯсчӯҷа, хурӯсчӯҷа буда, дӯсто, 30 сомон бо арзон мешавад. Не, шумо чанд шуда? 25 гуфта 20 сомон фурӯхта. Ана 25 гуфта 20 савдо кард. Мокият чанд шуда? А, бахшиш. Бахшиш. Чанд шуда? Хурӯсум 60 грамм, мокиюм 40. Ба чӣ мегӯям, мокиюм нест, на мокиюм будааст ку? Инаш хурӯс, а? Ин 60 гуфта? Инаша? 40 кардан надорад. 40 кардан надорад. Ин чанд шуда аст ки? Очи бас чанд кардан ино? Ҳар душ 70 кардан, ҳар сеша. Ам мумкин буд чӯҷаш 70 сомон. Якаш хурӯс будааст, чӯҷааш якаш мумкин. Ина ҳар кара метавонад қа мегира мегарета. Сораш намеша, ҳаяш мекунам мегирам. Ин мокиюн чанд шуд? 70 сомон. Ино не ки ин хурӯс? Чанд? Ҳар душ 170 сомон. Ҳар душ 170 сомон. Ду ташли мақсад. Индюк чӣ? Индюк чанд шуда, ҷан? Индюк 120. 120 сомон. Ин мода, я? Тухм мекунад? Чӣ мефурӯшӣ ба? Ба чӣ мефурӯшӣ ба тухм кунад? Ин картошки ғончи 4.5 сомон будааст. Пиёз агар халта гирад, агар 2 сомон 30 дирам. Сабзӣ 4 сомон будааст, дӯстон. Баҳри дӯстгириҷо рафта истодааст. Мардуми муҳоҷирро аз нархи наво бохабар кунед, албатта. Кори беҳтаринро анҷом дода истодаед. Орд бошад 225, 230 сомонӣ аст. О 225, 230. Ани Абдуғаффор харбузи Ғаффориён ки харбузо харбузаи Ӯзбекистона дубора кор сар кардан оҷи. Дубора касм корашон баракатия кор сар кардаган бо точкара вай накунед. Ҳаминҷо рост омадан гиред дӯсто, касоне ки харбуза мехаред, тарбуз мана ҳамаш мировой, мана тарбузи бин дам мегирӣ. Дангал савдо. Чанд шуд харбуза? Имсол арзония чӣ гапа? 25 си харбуза. Тарбуз чӣ? На, 20 25 мея потолокаш. Харбузо аз 10 кило зиёда, на? О, ина хеле.